деҳаи бульёни болои ҷамоати Исмат Шарифи ноҳияи Данғара. мавсими нави гӯштингирӣ ҳам дар соли ҷадид дар қаламрави мамлакат оғоз шуд. деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара соли дуюм аст ки яке аз аввалинҳо шуда майдони зебои гӯштингириро барои паҳлавонону мухлисони гӯштини миллӣ ба миён мегузорад. соли гузашта ҳам ин макони дилфиреб табъи мухлисону паҳлавононро хушҳол намуд ва имсол низ паҳлавонони ду кишвари ҳамҷавор Тоҷикистону Узбекистонро ба ҳам овард. мо мардуми деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара ҷамоати Исмат Шариф тӯли 2 сол мешавад ки иқдом гирифтем ҳамаи гӯштини миллии тоҷикӣ ки ҷаҳонӣ шуд. мо дар ҳамин деҳаи худмон ба муносибати артиши миллии қувваҳои мусаллаҳ мо ҳамин идро ҳамин гӯштини миллиро чӣ кард ҷашн гирифта истодаем. мо бо ҳамроҳии соҳибкорони ҳамин деҳа тасмим гирифтем ки 23 феврал рӯзи артиши миллӣ мо ба муносибати артиши миллӣ дигар солҳо ҳамин гӯштини миллиро рушду намудием дар ҳамин деҳа ки деҳаи мо деҳаи паҳлавонпарвар аст. мо ира ба хотири ҷавоное ки дар ҳамин деҳа ҳамин гӯштинро шавқи завқи зиёд доранд, мо аз ҳамин мо бетараф нестем аз суханҳои гӯҳарбори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ки мо ин намуди мусобиқаро мехоҳем ки ҳар сол дар ҳамин майдони деҳаи бульёни боло баргузор гардонем. дар мавсими нави гӯштинҳои мо ин гӯштинҳоро солҳои пеш фақат ба ҷашни наврӯзӣ сар мекардем. имсол аллакай ямиш як ҷиҳати пешравии ҳамин соҳаи гӯштини миллии мо аст ки аллакай то наврӯз бачаҳо чандта мусобиқаҳои сабтҳои баланд мезананд. имрӯз дар ин маъракаи мо меҳмонҳо аз ҷумҳурии Узбекистон аз тамоми ҷо иштирок доранд. инро як мо мусобиқаи як ноҳияви як ҷумҳурии худмон гуфтани аллакай мусобиқаи байналмилалӣ ҳисобида мешавад ки тамоми паҳлавонои мо дар ҳамин ҷо метавонанд қатъи паҳлавонои мисол бародари узбекҳо хувозмоӣ кунанд. аз Федератсияи Россия дидим паҳлавонҳо омада ҳастанд. албатта барои худи мо барои паҳлавонои мо ва мураббиёи мо як мусобиқаи байналмилалӣ яъне аз ҳама сатҳи баландтар мегӯем хато намекунем. мо ба он шахсоне ки ташкил кардани мусобиқаро ин фазоро барои мо мураббиёну барои мо варзишгарон яъне оғоз кардан албатта раҳмати калон мегӯем. мо миннатдорем ки ҳамин хел сатҳи ҳамин хел мусобиқаҳо ҳамин хел ҷамъомадҳо бисёртар шавад. мухлисон ҳам аз сартосари кишвар барои тамошои майдони паҳлавонӣ ба деҳаи бульёни боло ҷамъ омада паҳлавононро дастгирӣ намуданд. дар майдони имрӯза бо яке аз мухлисони ашадии гӯштини миллии гӯштингирӣ Маҳмади Нуралиев рӯбарӯ гаштем ки аз оғози мавсими нави гӯштингирӣ бисёр хушҳол буду хушҳолӣ мекард. мо дар канор наистода барои мухлисони тоҷик навқаламона дар синни 60 солагӣ як шеъри кӯтоҳа ки нисбати ҳамин гӯштингирӣ навистем мехоҳам ҳамора ба диққати шумо бирасонем. сарои ҳарфаш гӯштингирии тоҷикӣ гузашти қарни асрҳои дуро умеду орзуҳо дар кунҷи дилҳо шукӯҳ гашту шод гашта мухлисон тоҷикистонию тоҷикони рӯи ҷаҳон. инак дар майдон беш аз 60 давлат намуда иштирок мекунанд сабқат. гиред бадан огоҳӣ гӯянд бемалол истед ба забони модарӣ гӯянд ҳалол. розӣ гашта якҷоя кунанд таъзим ин давлати ободу халқи шодро бин. табақи аввалро гирифт паҳлавони зур омад дигаре зи қишлоқу раҳи дур. ҷавонмардон расиданд то шоҳҷоиза интернету шабакаҳо карданд овоза. китобу варзишро дӯст медорад подшоҳ истиқлолияту дӯстиро худо дорад нигоҳ.
мухлисони варзиши тоҷик бениҳоят мухлисои ашадӣ мебошанд, зеро ман низ ҳамчун як варзишгар ифтихор аз он мекунам, ки дар давлати соҳибистиқлолият зиндагонӣ мекунем, шукронаи фазои сулҳу субот мекунем ва мо низ метавонем рафта дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунем ва варзиш бемухлис намешавад. ман миннатдории худро ба ҳар як варзиши тоҷик, ки варзишгарони тоҷикро ва варзиши тоҷикро мухлисӣ мекунанд, пайгирӣ мекунанд, дар пастиву баландӣ бо мо ҳастанд ва ман сипосгузор ҳастам ва дар ояндаи наздик боз мухлисонро хушҳол менамоем. баъд аз ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ баргузоршавии майдонҳои паҳлавонӣ дар сартосари кишвар бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад, зеро ки анқариб дар ҳар як майдонҳои гӯштингирӣ паҳлавонон аз хориҷи кишвар, аз ҷумла аз ӯзбекистону Эрон, Русияву Беларусия ва дигар кишварҳо барои гӯштингирӣ ба ватани мо меоянд. хушбахтона имрӯз тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ урфу одатҳо, анъана ва равишҳои гуногуни варзиш муаррифӣ мекунад ва мо имрӯз шоҳиди он гаштаистем, ки дар ин ҷо паҳлавононе, ки бори аввал ба майдон омадед, паҳлавононе, ки дар аллакай ном нишон додаанд, ин як шакли зинда кардани миллат дар арсаи байналмилалӣ аст ва пешвои миллат дар қариб аксари баромадҳои худ ҳамчун маърифгари миллат дар ҷаҳон моро муаррифӣ мекунад. ин натиҷаи ҳамон заҳматҳо аст, ки метавонем, ки аз ин ҷо мо ба чемпионатҳои ҷаҳон, олимпиадаҳо баромад кунем ва ин як худи ҳамин чӣ мегӯян зинда мондани миллат дар асри 21 аст. аввалин шуда майдони имрӯзаро кӯдакону наврасон бо рақобатҳои ҷолибу партофтҳои зебояшон зинат бахшиданд. дар баробари ҷавонону калонсолон кӯдакон ҳам дар гӯштини бульёни боло аз гӯшаву канори кишвар ҷамъ омада миёни ҳамдигар рақобат мекарданд. дар майдони зебои гӯштингирӣ рақобатҳову партофтҳои зебои муҳаммад лоиқов, аминҷон ҳотамзода, усмони бахтиёр ва чандин нафарони дигар боиси аҳсану офаринҳо буд. завқи кӯдакон ба гӯштини аҷдодӣ хело зиёд аст ва дар майдонҳои гӯштингирӣ онҳо бо шӯру шавқ гӯштин мегиранд. дар оянда аз чунин кӯдакону наврасон, ки аз ҳоло ба гӯштину гӯштингирӣ майлу рағбат доранд, натиҷаҳои шоистаро интизор шудан мумкин аст. ба гӯштини данғара омада 4 рақиби худамро шикаст додам. ман мехоҳам, ки дар дигар гӯштингҳо ҳами рафта ҳами хел гӯштинги хуб бигирам ва дар оянда мехоҳам, ки парчамбардори миллат шавам. бояд қайд намоем, ки барои ҳунару маҳорати волои паҳлавонон дар гӯштини имрӯза аз ҷониби соҳибони майдон тӯҳфаҳои арзишманд, аз ҷумла 3 шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав гузошта шуда буд. барои мубориза бурдан ва соҳиб шудани шоҳҷоиза довталабон зиёд буданд ва ҳама талош мекарданд, ки қувваозмоии арзанда нишон диҳанду дар марҳилаи асосӣ ҳунарнамоӣ кунанд. барои ба майдон омадани паҳлавонони шинохта, майдондорони гӯштини деҳаи бульёни боло табақ мегузоштанд. табақпартоӣ ҳам дар гӯштини суннатӣ як анъана аст, ки зеби майдонҳои гӯштингирӣ ба шумор меравад. аз ин рӯ паҳлавонон ҳам барои тӯҳфаҳои арзишманд паҳлӯи якдигар менишастанду барои шоҳҷоиза талош мекарданд. имрӯз хушбахтона дар деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара мусобиқаи варзишӣ
оид ба куштингирӣ баргузор шуда истодааст ки тамоми паҳлавонони ҷумҳурӣ инҷо сарҷамъ шуда қуввосанҷӣ карда истоданд. меҳмонон аз давлати ӯзбекистон омада бо паҳлавонони мо қуввосанҷӣ карда истоданд. бо шарофату дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ гӯштинги миллии гӯштингирӣ ҷаҳонӣ шуд. хушбахтона имрӯзҳо тамоми ҷаҳон гӯштинги моро эътироф карда истоданд, баромад карда истоданд ва мо низ сар аввали гӯем ҳаракатҳои мо аз ҳамин майдонҳо буд ва хушбахтона мо тӯли чандин солҳо дар ин хел майдонҳои бошукӯҳ қуввасанҷӣ намуда ҳамон қувваву таҷрибаи худро ғанӣ дониста дар майдонҳои байналмилалӣ обурӯи миллатро боло бардоштем. дар баробари ҳунарнамоӣ кардани писарон дар майдони имрӯза духтарон ҳам хело зиёд ҳунарнамоӣ карданд. бояд қайд намоем ки баъди ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ сафи духтарон ҳам ба ин варзиши суннатӣ зиёд шуда истодааст. яке аз онҳо шоҳида қаландар ова мебошад ки солҳои зиёд аст дар чунин майдонҳо бо писарон ҳунарнамоӣ арзанда нишон дода бо усулҳову партофтҳои зебояш мухлисони гӯштинро шод мегардонад. сабқатҳо бисёр олӣ ва дидани ҷараён мегирифт ва доварон аз рӯи қоидаҳои гӯштингирӣ ба ҳаракат ва усулҳои паҳлавонон баҳогузорӣ мекарданд. барои ҳакамӣ кардани рақобатҳо дар бульёни боло ҳайати доварони федератсияи гӯштингирии тоҷикистон сафарбар гардида буданд ки ин иқдоми наҷибонаи роҳбарияти федератсияи гӯштингирии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. имрӯз дар ноҳияи Данғара мусобиқаи гӯштингирӣ баргузор карда шуд ки дар ин мусобиқа доварони федератсияи гӯштингирӣ сафарбар карда шудаанд. мо аз рӯи қоидаҳои гӯштингирӣ ҳакамӣ кардем ва умедворем ки дар оянда ҳамин хел майдонҳои гӯштингирӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо баргузор карда мешавад. мусобиқаи имрӯза дар як сатҳи баланд баргузор карда шуд. ҳам тамошобинон, ҳам варзишгарро ҳама аз ин мусобиқа хело ҳам хушҳол шуданд. қабл аз оғози рақобатҳои асосӣ аз ҷониби ташкилкунандагони чорабинии имрӯза ҳамчун арзи эҳтиром ба паҳлавонони шӯҳратёри кишвар ва як қатор аз устодону собиқадорон тӯҳфаҳои хотирмон тақдим карда шуд. бояд қайд намоем ки чунин қадршиносиҳо метавонад ба рӯҳияи паҳлавонони ҷавон таъсири мусбӣ расонад. ҳамин тариқ бо дуои пирони кор рақобатҳои паҳлавонон идома ёфт ва гӯштингирони шӯҳратёри ду кишвари дӯсту бародар тоҷикистону ӯзбекистон бо маром ҷараён гирифт. варзиш як қонунияти худаша дорад, яъне дар давоми сол паҳлавон бояд аз зинаҳои гуногун бигзарад ва хушбахтона имрӯз бибинед ки дар ҷумҳурии мо қариб 15-20 мусобиқаҳо мешавад вобаста ба ҳар як гӯем равишҳо. ана ҳамин нишонаи он аст ки мо дар шакли гӯем ки ҳамун варзиши нигаҳ доштани паҳлавонҳоро таъмин месозем ва ин метавонад ки дар оянда худи ҳамин тарбияи насл аст, тарбияи насли навраст ки касе ки паҳлавон аст ӯ як тарбияи хуби ҷаҳонбинӣ дорад, ватандӯстӣ дорад ва майдондорӣ дорад. ан ҳамин худи
ҳолати имрӯза гувоҳи он аст ки он ҷавоне ки дар майдон гӯшин мегирад миллатро муаррифӣ мекунад ва доимо дар равиши гӯем ки ҳисси ҳамин баланди ватандориву ватандӯстиву майдондорӣ кору зиндагиву фаъолият мекунад. марҳила ба марҳила паҳлавонони шинохта ба майдон мебаромаданду баҳри болида кардани таби мухлисонашон ҳунарнамоии зебо нишон медоданд. иштироки беҳтарин гӯштингирони кишвар аз қабили Абдулло Лоиқов, Ҳусейн Исҳоқзода, Ёсин Бобокалонов, Саидшоҳ Раҳматуллоев, Улуғбек Раҳимов, Фирдавс Насимов, инчунин паҳлавонони Ӯзбекистон аз қабили Яшнару Эҳсон, Бектемур ва чандин нафарони дигар майдони имрӯзаро ҳусни дигар бахшиданд. дар идома нерӯсанҷиҳо ҷолиб шудан мегирифт ва паҳлавонони шинохта ҳам ҷиҳати мубориза бурдан барои шоҳҷоиза миёни якдигар қувва месанҷиданд. яке аз сабқатҳои ҷолиб дар ин майдон қувваозмоии Улуғбек Раҳимов бо Эҳсон Саидов аз кишвари ҳамсояи ба мо дӯсту бародар Ӯзбекистон буд, ки ҳарду ҳам дар баробари якдигар қувваозмоии зеборо нишон доданд. рақобати онҳо бо талошҳои дуҷониб аз сурат гирифт ва ниҳоят бо як партофти ҷолиб Улуғбек Раҳимов пирӯзиро ба даст овард. паҳлавонони дигари ӯзбек, Яшнар ва Бектемур ҳам рақобатҳои ҷолибро дар майдони имрӯза нишон доданд. ин паҳлавонони меҳмон дар нерӯсанҷиҳо бо Ҳусейн Исҳоқзода, Фирдавс Насимов, Парвиз Абдураҳмонов ва чанде аз паҳлавонони дигари мо қувваозмоӣ карданд. нерӯсанҷии бисёр ҷолиби Ҳусейн Исҳоқзода бо Яшнар барои мухлисони ин майдони паҳлавонӣ бисёр диданӣ сурат гирифт. соли гузашта Ҳусейн дар куштини ҷамоати кангурти ноҳияи Темурмалик бо Яшнар рақобат намуда шикаст хӯрда буд ва имрӯз дар Булёни боло талаби куштин гирифтан бо паҳлавони ӯзбекро кард. рақобати ин ҷуфт дер давом накард ва дар як ҳолати муносиб Ҳусейн аксулҳамларо ба кор гирифт ва тавонист ки рақибро душона замин биёрад. паҳлавонҳои тоҷик дар ҳамин мусобиқае ки мо гузарондем нисбати паҳлавонҳои ӯзбек бештар буд, мақсад хубтар буд, ки мо порсолам дар ҳамин майдон шоҳид будем ки паҳлавони тоҷик ғолиб омад дар шоҳҷоиза. ин боиси ифтихор аст ки мо дар ҳамин деҳа, дар ҳамин ҷамоат номи ҷумҳурии Тоҷикистон, на ин ки деҳаву ноҳияра, номи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин майдон баланд шуд. миёни паҳлавонони вазнашон миёна Абдулло Лоиқови 18-сола бо рақобатҳои ҷолибу партофтҳои зебояш тавонист мухлисони куштини Булёни болоро шод намуда ҳунарнамои арзанда нишон диҳад. маҳз бо ҳунарнамоии зебояш Абдулло яке аз муддаиён барои ба даст овардани шоҳҷоиза дар мусобиқаи имрӯза ба ҳисоб мерафт.
جدید امید الله اکبر اینو ترتیب درست баъди талошҳои зиёди паҳлавонон кумитаи тадорукот ҳунарнамоии арзандаи абдулло лоиқов ва ҳусейн исоқзодаро ба инобат гирифта ва хулосае омаданд ки яке аз чоҳ-ҷоизаҳоро миёни онҳо гузоранд. нерӯсанҷӣ миёни ин ҷуфт бо кӯшишу ҳаракатҳои ҳардуи паҳлавонон сурат гирифт. баъд аз кӯшишу талошҳо билохира ҳусейн аз як имконияти хуби ба амал омада истифода карду ғолибиятро ба даст овард. شخصا نگهداری خود را با مخلصان و تشویق کنندگان معرکه می‌رسانیم که برای ما شوق و رغبت زیاد می‌بخشد. ما با سرسخت بود دست بالا گشته سرزای شجاعت گشتیم. نگهداری خود را با همه شما می‌رسانیم. اما سال گذشته در نهایت مالیک با پهلوان ازبکستان یشنر رقابت کردیم. من مغلوب گشتم. این سال مشق‌های خود را زیاد کردم. سرزای شجاعت گشتم. در آینده چی نقشه آورد؟ در آینده مشق رو زیاد کرده در معرکه‌های دیگر دست به پا کردیم. تمرین‌های ما تحت روبری استاد درجه بین‌المللی ناصری بزرگ و شیرعلی بزرگ رفته دست می‌داری خود را به آنها می‌رسانم که ما رو به این دست خوندن. ما حرکت می‌کنیم، مشق‌های خود رو زیاد کنیم، در دیگر معرکه‌ها دست به پا گشته صاحب شجاعت کردیم. از نظر ما مسابقه همی گوشتنی بولیونی بالا در سطح عالی گذشت. ما پهلوانا را مهنت چون نگاه کرده همین شجاعت در همو ارزنده بود که در هم پهلوانا وزن میانه بود. در وزن میانه همین را گذاشتیم. در وزن‌های دیگر برای شجاعت پهلوانا معین نگشتن. ما همین شجاعت را با سال دیگر نصیب کرده باشد همین را در همین دهه با هم گوشتنی ملی را در سطح بلند گذراندن نیت داریم. дар маҷмӯъ майдони гӯштини деҳаи бульёни болои ноҳияи Данғара як майдони зебои гӯштингирӣ ба ҳисоб мерафт ки то дер боз аз хотири паҳлавонон ва мухлисони ин варзиши аҷдодӣ фаромӯш нахоҳад шуд.